салом дӯстон, хуш омадед ба ҷолибтарин мусобиқаи футболи ҷаҳон Лигаи Чемпионҳо. Дар ин ҷо дар майдон беҳтаринҳо бо ҳам рӯбарӯ мешаванд ва ҳар лаҳза пур аз шавқу завқ, драма ва голҳои аҷиб аст. Дина шаб мо шоҳиди беҳтарин рақобатҳо шудем ва имрӯз мо дар бораи онҳо муфассалтар гап мезанем. Агар шумо мисли мо ҳеҷ гоҳ намехоҳед ягон лаҳзаи муҳимро аз даст диҳед ва мехоҳед дар маркази рӯйдодҳо бошед, ба гӯшаи гарм барои ҳамаи мухлисони футбол назар кунед. Дар он ҷо дар канали телеграми мо шуморо пахши мустақим бозиҳо ва муҳокимаҳо аз тамоми ҷаҳон интизор аст. Ҳамроҳ шавед ва бо мо футболро эҳсос кунед. Ссилкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Акнун дар ягон ҷо ба азур шинед, мо бошем сар мекунем. дӯстон, чӣ хеле ки медонем баъди Лигаи Чемпионҳо ҳамавақт Лигаи Аврупо ва конференсия мегузарад ва шумо метавонед ин рақобатҳоро бо 1x бозам ҷӯлибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. дар варзишгоҳи Ян Брейдел дар шаҳри Брюге бозии даври чоруми Лигаи Чемпионҳои УЕФА мавсими 2024-2025 ба анҷом расид ки дар он дастаи маҳаллии Брюге бо Астон Виллаи англисӣ вохӯрд. Ягона голи бозӣ дар дақиқаи 52 зада шуд вақте ки Ханс Ванекан пас аз хатои нохуши Тайрон Мингс пеналтиро бо муваффақият амалӣ кард. Мингс кӯшиш карда ки пас аз дарвозабони худ Эмилиано Мартинес тӯбро идора кунад. Дар минтақаи хатарнок бо дасташ тӯбро қапид. Баъд аз санҷиши вар Томаш Тиллер пеналти таъин кард ки он ҳам ҳалкунанда дар ин бозӣ гардид. Ин ғалаба барои Брюге бо назардошти рақобати шадид дар гурӯҳ муҳим шуд. Дар дигар бозиҳои ин даври Лигаи Чемпионҳо низ беинтрига намонд. Шахтёри Украина бори аввал тақрибан дар як сол пирӯзӣ дар мусобиқаҳои аврупоӣ ба даст овард ва Янг Бойзро бо ҳисоби 2-1 мағлуб кард. Бавария дар сафар бо ҳисоби минималии Бенфикаро мағлуб кард бо шарофати голи Ҷамал Мусиала дар дақиқаи 67 ки Харри Кейн ба ӯ ёрӣ расонд. Аталанта низ бозии худро бо муваффақият гузаронд ва Штутгартро бо натиҷаи 2-0 мағлуб кард ки дар он Адемоло Лукман ва Никола Дзанола гол заданд. ҳамин тавр бачаҳо мо чӣ дорем? Брюге бар Астон Вилла пирӯзӣ ба даст овард ба шарофати пеналтие ки дар асл дастаи англисӣ ба онҳо тақдим кард. Тайрон Мингс шояд дер боз ин лаҳзаро ба ёд дорад вақте ки тавре мегӯянд худ ба худ мушкилот офарид. Вале ростӣ ҳама медонем ки дар футбол чунин чизҳо кам рӯй медиҳанд. Вар мисли ҳамеша дар маркази диққат буд ва ин дафъа қарор ба нафи англисҳо қабул нашуд. Аммо на танҳо Брюге мухлисонашро хурсанд кард. Шахтёр ниҳоят пирӯзӣ дар мусобиқаҳои аврупоӣ ба даст овард ва ин рӯйдодест ки тақрибан як сол интизор буданд. Ин нишон медиҳад ки ҳатто агар дар поён бошед ҳамеша имконияти боло рафтан вуҷуд дорад. Вале Бавария ва Аталанта идома медиҳанд ки устуворӣ ва боварии худро дар майдон нишон диҳанд. Ҷамал Мусиала ва Адемоло Лукман афсарон голҳояшон дар ҳақиқат зебоии ин вохӯриҳо шуданд. Дар маҷмӯъ Лигаи Чемпионҳо дар ин мавсим моро бо гардишҳои ғайриинтизор ва хурсанд кунанда идома медиҳад. Ҳар як бозӣ ин як ҳикояи пур аз эҳсосот ва драма мебошад ва ин аст он чизе ки мо дар футбол ин қадар дӯст медорем. дуруст аст? дар бозии пуршиддар Интер тавонист Арсеналро бо ҳисоби минималӣ 1-0 дар доираи даври чоруми Лигаи Чемпионҳои УЕФА мағлуб кунад. Голи ягонаи бозӣ бо пеналти дар вақти иловагии қисми аввали бозӣ зада шуд вақте ки Хакан Чалханаглу аз нуқтаи 11 метра дақиқ зад. Ин натиҷа ба Миланиё имкон дод ки 10 хол ба даст оваранд ва дар гурӯҳ ҷои панҷумро ишғол кунанд. Аз тарафи дигар Арсенал бо 7 хол дар ҷои 12 қарор гирифт. Интер силсилаи бемағлубияти худро ба 9 бозӣ дароз кард дар ҳоле ки Арсенал бори аввал дар ин мавсим 2 мағлубият пай дар пай дид. Лондониён пештар ба Ньюкасл ва Бормунд дар бозии АПЛ мағлуб шуданд. Дар бозии оянда Арсенал бо Челси дар сафар вомехӯранд. Дар ҳамин ҳол дар бозии дигари Лигаи Чемпионҳо ПСЖ ба Атлетико бо ҳисоби 1-2 мағлуб шуд. Сарфи назар аз голи зуд аз тарафи бозингари ҷавон Заир Эмери, парижиён натавонистанд бартариро нигоҳ доранд ва 2 маротиба гол хӯрданд. ҳоло Атлетико ва ПСЖ мутаносибан ҷойҳои 23 ва 25-ро дар гурӯҳ ишғол мекунанд. бозии дишаба байни Интер ва Арсенал барои ҳардуи даста санҷиши воқеӣ буд. Аз як тараф Интер истодагарии оҳанин ва устувории худро нишон дод ки силсилаи таъсирбахши бемағлубияти худро идома медиҳад. Хакан Чалханаглу қаҳрамони шом шуд. Зарбаи дақиқи ӯ бо пеналти ба миланиҳо 3 холи муҳим овард. Аммо бо вуҷуди пирӯзӣ наметавон қайд накард ки бозӣ барои итолиёвиҳо сайри осон набуд. Арсенал дар навбати худ мушкилотро эҳсос мекунад ки бозии дуюм пай дар пайро мағлуб шуд. Ин мағлубият
метавонад зарбаи ҷиддӣ ба эътимоди дастаи Микел Артета шавад, махсусан пеш аз бозии оянда бо Челси. дар гӯшаи дигари ҷаҳони футбол ПСЖ дар Лигаи Чемпионҳо ҷустуҷӯи бозии худро идома медиҳад. сарфи назар аз оғози шадид бо шарофати голи Заир Эмери, парижиён натавонистанд пирӯзиро дар бозӣ бо Атлетико нигоҳ доранд. ин мағлубият имкониятҳои онҳоро дар мусобиқа зери шубҳа мегузорад. умедворем ки ҳардуи даста тавонистанд аз ин мағлубиятҳо дарс гиранд ва ба роҳи пирӯзӣ баргарданд. бозии байни Цверна Звезда ва Барселона дар даври чорumi Лигаи Чемпионҳо бо ғалабаи Каталониё бо ҳисоби 5-2 анҷом ёфт. дар ҳайати Барселона Роберт Левандовски махсусан дубл кард. инчунин Иниго Мартинес, Рафиня ва Фермин Лопес номҳои худро ба таблои ҳисобот илова карданд. Рафиня ба ғайр аз гол бо ду партофти голӣ низ фарқ кард ва Жуэл Кунде ситораи воқеӣ шуд. се партофти натиҷабахш дод. ин дастоварди нодирест ки бозингари Барселона дар як бозии Лигаи Чемпионҳо се партоф додааст. бори охир Жорди Алба дар соли 2018 бар зидди Тоттенхэм ин корро карда буд. Каталониё дар мавсими ҷорӣ ҳукмронӣ мекунанд ва дар Лигаи Чемпионҳо 15 гол зада мақоми аввалро дар ин нишондиҳанда ишғол мекунанд. дар маҷмӯъ дар мавсими 2024-25 онҳо дар 16 бозӣ 55 гол заданд, ки барои клуб дар ин марҳилаи мавсим рекорд аст. Каталониё ҳам дар Лигаи Чемпионҳо ва ҳам дар Ла Лига бо голҳои задашуда пешсафанд ва силсилаи бидуни мусовии худро то 30 бозӣ дароз мекунанд. чунин чиз бо Каталониё қариб як аср рух надодааст. вақте ки ман бозии Цверна Звезда бар зидди Барселонаро тамошо мекардам, наметавонистам аз бозии Каталониё ҳаловат набарам. албатта натиҷаи 5-2 худашро нишон медиҳад, аммо тарзе ки онҳо ба чунин натиҷаҳо ноил мешаванд махсусан таъсирбахш аст. Роберт Левандовски боз исбот кард ки чаро ӯро яке аз беҳтарин ҳамлагарони замони муосир мешуморанд. дубл кард ва Жуэл Кунде бо се партофти голӣ хотиррасон кард ки футбол на танҳо дар бораи голҳо, балки дар бораи бозии дастовӣ низ аст. таъҷубовар аст ки дар мусобиқаи ҷории Лигаи Чемпионҳо Барселона аллакай 15 гол задааст ва қудрати ҳуҷумии бениҳоят нишон медиҳад. аммо чизи ҷолиб ин аст ки ин танҳо як шиддат нест. дар Ла Лига онҳо ҳам бо голҳои задашуда пешсафанд. 55 гол дар 16 бозӣ ин нишондиҳандаи рекордӣ барои клуб дар ин марҳилаи мавсим аст ва чунин ба назар мерасад ки онҳоро манъ кардан ғайриимкон аст. ва албатта наметавонем силсилаи бидуни мусовии онҳоро ки аллакай 30 бозӣ идома дорад қайд накунем. бори охир онҳо 8 моҳ пеш мусовӣ бозӣ карда буданд. ба чунин субот ва боварӣ дар қувваҳои худ танҳо метавон ҳасад бурд. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.